салом алейкум дӯстони гиромӣ. навори имрӯзаи мо бахшида шудааст ба формаҳои Google. Яъне ин формаҳо ба мо имконият медиҳанд ки анкетаи онлайнӣ барои ҷамъоварии ҷавобҳои одамони истифодабарандагон истифода бурда шавад. барои сохтани форма, барои сохтани анкетаи онлайнӣ ба drive.google.com яъне Google диск мо истифода аз почтаи хурддарчм мо вориди Google диск мешавем ва инак барои сохтан тӯмачаи создат, иншо ва Google формаро интихоб мекунем. саҳифаи навбатӣ кушода мешавад ки дар он шумо метавонед саволҳои худро якояк ворид созед. мо имрӯз пеш аз ҳама форматҳои саволҳоро меомӯзем, яъне мебинем ки чӣ гуна саволҳо ва чӣ хел ҷавобҳоро ҷамъ кардан мумкин аст. барои оғози кор ман як саволномаи омода сохтам. саволнома дар ҳақиқат хеле калон шуд, аммо мақсад аз он аст ки нишон диҳам ки чӣ гуна намудҳои савол ва чӣ гуна намудҳои ҷавобҳо мавҷуд ҳастанд, чӣ гуна форматҳои онро метавонед шумо истифода баред. меоед сарлавҳаи худи анкетаморо, яъне пурсишномаамонро мегузорем ва якояк саволҳои худро ворид месозем. инак саволи аввал дар формати текст строка омадааст дар қавс, яъне як сатр матнро қабул мекунад. масалан ин метавонад ном насаби пурсидашаванда бошад. дуюм саволро ворид мекунем ва дар қисми рости он формати дигарро албатта интихоб мекунем. формат текст дар қавс абзац омадааст, яъне аз ин ҷо бармеояд ки матни ҷавоб метавонад якчанд сатрро дар бар гирад. саволи сеюмро ворид месозем. пол яъне ҷинс, чихелек медонед мо дар ҷо метавонем ду варианти ҷавобро ворид кунем, марказан ва один из списка маҳз ҳамин формати ба мо лозим аст. чихеле ки дидед мо ин саволҳоро ҳамчун ҳатмӣ ишора намудем. як қадам пеш. саволи навбатӣ. барои саволи навбатӣ мо аломати плюсро пахш мекунем ва формати несколько из списка, яъне якчанд вариантро интихоб кардани хонандаи мо, яъне пурсидашавандааш, респонденти мо аст, яъне ӯ метавонад хонанда якчанд варианти ҷавобро интихоб кунад. масалан какими языками владеете, кадом забонҳоро шумо медонед? албатта нафаре аст ки метавонад якчанд забонҳоро дорад. саволи навбатиро ворид мекунем. каким мессенджером вы пользуетесь больше всего? вот аломати плюс ва раскрывающийся список. раскрывающийся список онро дорад ки рӯйхати вариантҳои ҷавоб ҳамчун як рӯйхат пешниҳод мекардад, аммо танҳо пас аз пахш кардани тӯбачаи махсусӣ ки пешниҳод мешавад. ворид кардани он ба мисли ҷавоб бештара аст, яъне як ба як мо ворид мекунем вариантҳои ҷавобро, аммо хонанда ҳангоме ки ҷавоби худро пешниҳод мекунад, яъне мехоҳад ки яке аз ҷавобҳоро интихоб кунад, пас дар шакли рӯйхати ки танҳо пас аз пахш намудани тӯбачаи махсус пайдо мешавад, ба ӯ пешкаш мегардад ин вариантҳо. обязательный вопрос, человек видит мо интихоб кардем. акнун мо имконият медиҳем ки хонандаи мо
акси худро ҷойгир кунад. Барои ин формати загрузка файлро интихоб мекунем ва дар ин ҷо маҳдудиятҳо мегузорем ки танҳо аксҳо ворид кардан мешавад. формати нав шкала, яъне шумо метавонед чунин имконият диҳед ки хонанда аз 0 то 10 балл гузорад ба ҳар як савол. айни ҳол мо мегӯем ки сатҳи масъулиятнокии худро баҳо диҳед аз 0 то 10. саволи навбатӣ, ин ҳам хеле яке аз форматҳои ҷолиб аст. ҳоло шумо мебинед хеле ки дар ҷадвал мебинед дар қисми рости экран мо метавонем барои он сетка множественный выборро интихоб кунем, чунки якчанд савол, як қатор номгӯии барномаҳо ҳаст ва дар қисми горизонталӣ, яъне ҳамаи онҳо метавонанд як хел ҷавоб дошта бошанд. масалан гӯем сатҳи донистани барномаи фотошоп ва Adobe Premiere метавонад дар сатҳи аввал бошад ва барои ҳамин аз ин ҷо бармеояд ки тамоми ин барномаҳоро дар сатҳи гуногун хонандаи шумо аз худ кардааст. яъне он нафаре ки ин пурсишномаро пур мекунад дар сатҳи гуногун мебинад ҳамин барномаро. пас аммо донистани ҳамаи ин барномаҳо ба гурӯҳҳои якхела тақсим мешавад. масалан хеле ки мебинед яко як мо ҳозир барномаҳоро номгӯи барномаҳоро яъне ҷойгир карда истодаем дар қисми чапи саволнома, аммо дар қисми росташ пас аз ин мо ҷавобҳо яъне вариантҳои ҷавобро ҷойгир мекунем ки хонанда метавонад яке аз онҳоро ҳангоми пур кардани пурсишнома интихоб намояд. хеле ки шумо дар ҷадвал мебинед, саволҳо дар пурсишнома ҳам айнан ҳамин гуна ба ҳамин монанд нуқтараш шаклу намуд пайдо мекунанд ва акнун мо номгӯи сутунчаҳоро ҷойгир мекунем. хеле ки мебинед сохтани ин гуна саволнома, формати савол дар ин саволнома хеле осон аст. пас аз сохтани анкета мо албатта мебинем ки анкетаи мо чӣ гуна шаклу намуд пайдо мекунад. ҳоло бошад биёед мегузарем ба саволи навбатӣ. аз рӯи формат сетка флашков ба формати қаблӣ хеле монанд аст, аммо фарқият танҳо дар он аст ки аз якчанд варианти ҷавоб дар саволи қаблӣ хонанда шумо метавонад танҳо яке аз вариантҳоро интихоб кунад, аммо дар сетка флашков метавонад дар рӯбарӯи ҳар як савол якчанд варианти ҷавобро қайд намояд. масалан ба ҳайси савол мо номгӯи шабакаҳои иҷтимоиро мегузорем ва ба ҳайси вариантҳои ҷавоб соатҳои вақтро ки дар ин марҳилаҳо хонанда шояд ки шабакаҳои иҷтимоиро истифода барад ва чунин шуданаш мумкин аст ки масалан ба Facebook хонанда аз соати 9 то 11 медарояд, баъд шояд бо ягон кораш машғул шавад, пас аз ин аз 1 то 3 бор як бори дигар медарад. яъне чунин мешавад ки ба ҳар як савол якчанд варианти ҷавоб шуданаш мумкин аст. барои дохил кардани бахши нав мо метавонем як нови разделро интихоб намоем, яъне бахши нав ки дар саҳифаи алоҳида нишон дода мешавад дар пурсишнома ва ба ин бахш
хонандаишо танҳо пас аз гузаштани саволҳои аввал, бахши аввал, танҳо пас аз ин мегузарад. инчунин дар ин ҷо бори дигар боз баъзе форматҳо шояд такрор шавад. Масалан, дар ин ҷо мо мепурсем ки хонанда сатҳи аз худ кардани баъзе захираҳои системаи Google-ро аз 0 то 10 баҳо диҳад. айниқтараш аз 1 то 10. ва якояк номгӯи захираҳоро ворид месозем ва ҳамчун формати савол, формати шкаларо интихоб мекунем. яъне ҷадвали баҳоҳо, ҷадвали холҳо. ғайр аз ин, формулаи Google ба мо имконият медиҳанд ки ҳамчун саволҳое созем ки ҳамчун тест баромад кунанд. яъне аз якчанд варианти ҷавоб иборатанд ва танҳо яке аз он вариантҳо варианти дуруст мебошад. айни ҳол дар пурсишномаи мо танҳо ду савол аст ки ҳамчун саволи тестӣ аст ва вариантҳои дурусту нодуруст дорад. Инак саволи какой из вышеперечисленных сервисов не является почтовым танҳо як ҷавоби дуруст дорад, аммо саволи навбатӣ ду ҷавоби дуруст дорад. Пас формати онро один из списка нею несколько из списка интихоб мекунем, то ки хонанда тавонад якчанд вариантро интихоб кунад. ман ба хулоса омадам ки ин бахшро ки маълумот барои тамос бо хонанда аст ҳамчун бахши алоҳида созам ва мегузорем имконият медиҳем ки барои он ки тести мо ба кор шурӯъ кунад, мегузарем ба бахши ҷӯдсозӣ ва аз он ҷо дар бахши тест мо дар назди тест калимаи тестро интихоб мекунем. Яктораш ва ҳангоме ки изменить вопрос мегӯем, мо дар назди саволи дуруст айниқтараш ҷавоби дуруст барои саволамон онро интихоб мекунем, ҷавобҳои дурустро ва баҳояшро муайян мекунем ва бо ҳамин роҳ тести мо омода шуд. инак мегузарем ба саволи навбатӣ. ман ба хулоса омадам ки асаби он ки он хусусияти маълумоти дар тамос шуданро дорад, яъне мо бо воситаи маълумот метавонем бо хонандаҳо дар тамос шавем. ман онро ҳамчун бахши алоҳида ворди пурсишнома кунам. ва саволи якум имейли худро ба мо бигӯед. ин низ ҳамчун обязательный вопрос, яъне саволи ҳатмӣ ишора мекунем ва чиқале ки мебинед мо метавонем инчунин тафтиши саволро ба таври автоматик ҷойгир кунем. яъне масалан фарз мекунем ки ҳар як суроғаи почтаи электронӣ
اون علامت سنجابک رو دارد و میکنیم تکست سادержит و علامت سنجابک. یعنی اگر که متنی که در این میدانچه укажите свой ایمیل آمده است همین علامت سنجابک رو نداشته باشد، پس خواننده ما معلومات میگیرد که او باید سراغ درستی پشت الکترونی خود رو ورود کند. اینچنین تفتیش سراغ اکاونتی استفاده بران در فیسبوک رو نیست، با همین راه ما میتوانیم برآمدیم. سنا همچون فرمت داتا و وقتی پر کردن انکیت را ما آماده میگذاریم. تا شما ببینید که اینجوری فرمت время یعنی وقت هست و با همین راه شما میتوانید انکیت خود را همچون یک پرسشنامه استفاده برید و همچون تست. اینچنین با واسطه امکاناتی تفتیش نمودن جواب ها به طور اتوماتیک بعد قسمت های آن را اتوماتیک کنید، هم وقت خود را صرف میکنید هم وقت خوانندگان خود را که میخوان پرسش را گذارند. و البته در آخر پرسشنامه ما مینتداری خود را و خوانندگان خود اظهار میکنیم. برای این ما میتوانیم فرمت تکست را که در زیر علامت پلوس یا بیر است انتخاب کنیم، یا اینکه عکسی روی باشد آن را در زیر انکیت خود جای بدهیم. در بخش پراسموتر ما میتوانیم ببینیم که انکیتای ما آماده نموده چگونه نمود ظاهری دارد، چقدر شکل و نمود دارد و خواننده ما چی را میبینیم. از این بخش پلیتر شما میتوانید یا رنگ علاقه انتخاب کنید یا اینکه عکس علاقه را برای شبکه پرسشنامه خود انتخاب نمایید. آن را از روی موضوع در میتونه در ارخیو بایگانی در بخش جورسوزی در زیر بخش پریزنتاسیا شما میتوانید اینچنین متن تصدیقی پر کردنی این پرسشنامه را جلوگیری کنید. یعنی این متن را خواننده شما تنها پس از پر کردن پرسشنامه میبیند و پخش میکنید تو بچه اپلایت رو و از بخش HTML کد
он коди махсусе ки барои мо лозим аст онро метавонем дарёфт намоем. аммо айни ҳол чӣ хеле ки мебинед ин формаро наметавонем ҳоло мо дар сомонаи худ ҷой диҳем, чунки мо бояд дастрасиро ба ин сомона омодӣ кунем. аммо аз сабаби он ки мо дар зер ворид намудани аксро низ имконияти ворид намудани аксро низ пешниҳод карда будем, фароҳам оварда будем. То он дар яки чунин саволҳо дар анкета шумо мавҷуд аст, шумо наметавонед анкетаро дастрас омода кунед. пас аз он ки мо он саволро пок мекунем, метавонем кодро гирифта дар сомонаи худ ҷой диҳем. ва чӣ хеле ки мебинед вид ширина яъне бари анкетаи мо онро мо ба 100% баробар мекунем, то ин ки ба бари мақолаи мо ба таври автоматӣ худаш мувофиқ шавад. ва инак чӣ хеле ки мебинед анкета албатта дар сомона ҷойгир шуд ва шумо ба воситаи ин гуна анкетаҳо метавонед новобаста дар дохили сомонаи худ ҳар гуна пурсишҳо ва ҳатто тадқиқотҳои иҷтимоӣ гузаронед ва маълумоти ба шумо муфид ва лозимаро ҷамъоварӣ намоед. як бор чӣ хеле ки мебинед мо саволҳоро пур мекунем, вариантҳои дурусти вақте ки мо дурустро интихоб мекунем ва мебинем ки анкета то чӣ дараҷа дуруст кор мекунад. ва чӣ хеле ки дида будем дар қисми боло ва дар қисми айни ҳол дар экранашон мавҷудот дар сеткаи ҷавобҳо мо метавонем танҳо яктагӣ ҷавоб интихоб кунем, аммо дар ин қисмат якчанд ҷавоб дале пахш мекунем ва ба бахши назми анкетаи мо хуб мекунем. ин аллакай саволи тести аст, вариантҳои ҷавобҳои дурустро интихоб мекунем. чизе ки мебинед то он даме ки мо рамзи санадобакро ворид накардем, дар ин бахш саволи укажите своё аз манзари сур дошт, яъне моро огоҳ мекард ки ҷавоб ба формати суроғаи коши электронӣ мувофиқат намекунад. интихоб мекунем санаро, чӣ хеле ки мебинед тахмин мебарад ва аз он мо метавонем санаи ба мо зарурро интихоб кунем ва инчунин вақтро ворид месозем дар формати соат ва дақиқа. инаш қисми охир спутишонаро ва ба воситаи изондани зер кардани тумачаи отправить ҷавобҳои мо ба сервер рисонда мешавад. ва мегузарем новобаста ба худи анкета. чӣ хеле ки мебинед ҷавобҳои мо қабул шудааст ва ҳатто дар шакли диаграмма ба таври автоматӣ худи ҳамин захира ба шумо ҷавобҳоро нишон медиҳад. ҳар қадар бисёртар нафарон ҷавоб диҳанд, вариантҳои гуногунро интихоб кунанд, ҳамон қадар диаграммаи шумо мувофиқтар мешавад. метавонед ҷавобҳои ин пурсишномаро ба алоҳидагӣ бинед, яъне ки ба алоҳида мувофиқи ҳар як пурсида шаванд. дар бахши субутка албатта ҳамаи ҷавобҳо якҷоя диҳед ва биед бо пахш кардани он тумачаи сабз мо ҳамаи анкетаҳо, ҳамаи ҷавобҳои пурсишномаро метавонем дар файли алоҳидаи Excel, яъне таблица
ҷадвал ҷой диҳем ва ба компютери худ бургирӣ намоем, то ин ки онро дар оянда истифода барем. Ҳар қадар бисёртар, ҳар қадар хонандагони нави шумо ин пурсишномаатонро пур кунанд, ҳамон қадар ҷавобҳо дар ин ҷадвал бисёр мешаванд ва шумо метавонед онро ба компютери худ бургирӣ намоед. Он ба таври автоматӣ дар назди анкетаи шумо дар Google Диск сохта мешавад ва ба воситаи пункти скачат шумо метавонед онро бургирӣ намоед. شاید می‌بینید با برنامه اکسل آن رو می‌کشید و می‌توانید در کامپیوتر خود آن کار کنید. این بود نوار نوشین روزهای ما. تشکر برای دقت.